Гаҳвора миёни қавму миллатҳои мухталиф рамзи муқаддас аст, зеро он аввалин рахти хоби инсоният маҳсуб мегардад. Ҳунармандон мавриди сохтани гаҳвора тамоми ҳастӣ ва муҳаббати худро баҳри бузургии атфол сарф мекунанд, то тифл дар ин бистари муқаддас хоби роҳат бубинад. Дар барномаи навбатӣ як анъана хостем атрофи сохтани гаҳвора ва аҳамияти он дар ҳаёти инсон ҳарф бизанем. Ба қавли муҳаққиқон, оид ба таърихи пайдоиши ин ҳунар маълумоти дақиқ вуҷуд надорад, танҳо нақлу ривоятҳо боқӣ монданду халос. Баъзе ривоятҳо аст, ки нахустин гаҳвора аз ҷониби шахси бефарзанд ба хотири тасаллои дили худ сохта шуда будааст. Яъне вақте як инсон оиладор мешавад, муддати мадид фарзанддор намешавад, шаб дар хобаш мебинад, ки бояд ки гаҳворае дошта бошаду дарди дилашро, нолиши худашро ба ҳамон гаҳвора иброз кунад. Ба ҳамин хотир шакли аввали гаҳвора дар хобаш мебинад ва гаҳвора месозад ва ҳар рӯз ҳамон, чун вай бисёр аз бефарзандӣ азият мекашид, дар дигар хонаҳои ҳамсоя тифлу фарзанд буд, гирёву тавалло мекард. Минбаъд гиряи худро ба гаҳвора мегуфту гаҳвораро меҷунбонид ва ҳамин боис гардид, шакли аввали гаҳвора ба вуҷуд омад. Ва гӯё баъд аз ине ки меҳр ба гаҳвораву ба чӯб кард, меҳр ба оне кард, ки Худованд бузург аст, инсон метавонад, ки асаби худро ба воситаи чизе бароварда тавонад, Худованд ба ӯ фарзанд дод, яъне соҳиби тифл шуд. Акун бибинед, муқаддасии гаҳвора аз куҷо пайдо мешавад. Хуб, дигар ин ки вақте ки аҳамият дода бошед, вақте ки модар алла мегӯяд, ҳамин суруде аст, ки аз он ривоят боқӣ мондааст. Фарзияҳое ки гаҳвора барои рушди кӯдак халалпазир аст, ин фарзияҳо на он қадар дуруст аст, чунки аз замонҳои қадим, аз давраҳое ки мо кӯдак будем, ҳамаи мо дар гаҳвора бузург шудем, ҳамаи мо модарамон гаҳвора қатъи, баъд хоҳару бародаро, ҳама кӯдакҳое ки ба вуҷуд омаданд, дар гаҳвора бузург шуданд, калон шуданд, чунки бештар вақт одамон сӯзишворӣ, ҳавои хунак буд, масалан дар ҳавои гарм ҳам дар як ҷое ки бояд амн бошад кӯдака нигоҳ доштан, ин хеле вазифаи муқаддас дошт гаҳвора, чунки кӯдакҳое ки дар он ҷо хобонда мешуд, поҳошон рост, дасту рост хушу меистад, кӯдак ором мехобад. Анварҷон Исмонов, сокини шаҳри Исфара, пушти ҳафтуми оилаи гаҳворасоз аст. Ӯ аз синни 12-солагӣ ин шуғлро интихоб кардаву ҳамакнун наздики 50 сол барои мардум гаҳвора месозад. Мегӯяд, ҳамеша паҳлӯи падар менишастаму нозукиҳои ин ҳунарро, ки бо меҳру самимияти хос барои хоби атфол таҳия мегардид, омӯхтам. Ба қавлаш, пеш аз ҳама бояд истифодаи маҳсулотро ба инобат гирифт. Гаҳвора бояд ҳатман аз чӯби бед бошад. Хеле фаҳмам ҳафтпуштая мегуфтам, падарам мегуфтанд, ки мо падари ман гаҳворасоз буданд, яъне ки падари мана падарашон бо бобокалон мо гаҳворасоз буданд. Ман фаҳмидам, ки ин касб яъне барои мо ҳафтпушта аҷдодӣ мебошад. Маҳсулоташа аз ҳамин районҳои Исфара фақат моҳҳои марта ахирош ба то 10-уми апрел кар карда мешавад. Барои чӣ ҳамин вақте ҳамин муайян аз 10-ум то 15-уми апрел кар мекунад? Барои он ки ин агар аз 1-ум то 10-ума кар кунем, агар ин чизанда заҳр мешавад, заҳри ҳамун чиз намемонад, ки инро ягон хел ҳашаротҳои дигар хел нобуд кунад. Махсусан сутунҳои асосии гаҳвора аз чӯби бед омода мегардад ва ин маънои онро дорад, ки дар ривоятҳои мардумӣ бед барои офаридани ҷисми инсон, барои хубу солим ба воя расондани ӯ гӯё ки бисёр хусусиятҳои фоидаовар дошта бошад. Ва аз ҷиҳати дигар шумо аҳамият дода бошед, вақте ки инсон монда мешавад, ягон кор мекунад, мегӯянд, ки ҳатман дар сояи бед як чанд муддат бихоб. Яъне ҳамун бед ба худ як ҷанбаҳои экология доштааст, ки аз бадани инсон ҳамун заҳматҳои зиёд, ҳамун қувваҳои манфиро кашида мегирифт. Аз ҳамин ҷиҳат гаҳвораро маҳз аз чӯби бед омода мекунанд. Чӯбҳои бед чор хел намуд доранд: зардбед, сиёҳбед, сафедбед, маҷнунбед. Ин аз ҳама беди нозуктарин, аз ҳама беди нағзаш ин беди сиёҳбед мебошад. Барои бача ягон хел зиёнашам не, ҳечи баш не, фоида дорад. Барало нағз хомирад. Агар мисол аз дарахти мисол сасна, чӯби русӣ тайёр кунем, мегӯяд, вай бӯй дорад, вай барои саломатии бача зиёнаш. Гаҳвораро аз чӯби чинор ё ки аз чӯби чормағз омода намесозанд, ба он хотире ки ҳамон нафас, вақте ки кӯдак дар он ҷо хоб аст, дарахти чинор ба кӯдак нафаси хуб намедиҳад. Барои ҳамин бештар ба чӯби бед ва чӯби зардолу месозанд. Аслан бештар ба хотири чӯби бедро ба он хотир месозанд, ки сабук аст, мулоим аст. Ҳам омода сохтани худи гаҳвора осон мешавад барои устоҳо ва ҳам сабук аст ба он хотире ки ҷунбонидани гаҳвора, яъне гаҳвора бояд ки вазбин набошад. Дар ин бора як шеъри маъруфу машҳурам аст, ки мегӯянд кӯдакон хобанд дар гаҳвораҳои чӯби бед, бедро гӯянд дарахти бесамар, бовар макун. Яъне бед ҳам самар доштааст, ки инсонро ба воя мерасонидааст. Аз ҳамин хотир гаҳвора аз чӯби бед омода мегардад. Агар шумо як ҷораи ҷои хоби хуб надошта, як курпаи болишти сахт бошад ё ин ки курпае ки чанд нафар шиштагӣ бошад, хобатон намебарад, ё саратон дар мекунад, ё ин тараф мегардад, гӯшатон дар. Кӯдакам ҳамчунин барои вай ҷои роҳат, баъд ҳамун чӯби роҳат нарму латиф аст. Масалан чӯби бисёр вақт аз чӯбҳои чормағзу аз чӯбҳои чӣ мегӯянд дарахтҳои хеле муҳкаму сифт гаҳвора месозанд. Ин хеле барои ҳамун саломатии кӯдак, рӯҳияи кӯдак хуб аст. Воқеан ҳам ҳунарманд заҳмат кашида кӯшиш мекунад, ки гаҳвора роҳатбахшу мунаққаш бошад ва ба тифл аз оғоз эҳсоси зебоипарастиро тақдим намояд. Ӯ аввал дастаро бо истифодаи теша тарошид ва пас он онро дар дастгоҳи барқӣ ҳамвору мунаққаш кард. Аввал мо дастаки гаҳвораро мегирим, як мебурим, баъд ба хомтарош мегӯем мо. Хомтарош кардем, акнун инро мегирим ба станокҳои барқӣ. Яъне ки пеш аку пеш мо кор мекардем, ин дастинда кор мекардем, ҳозир аку худо ба шукр барқҳо ҳастанд ва станокҳои барқӣ ҳаст. Инро мана ҳозир дидитон дар пешкаи бобоӣ хуш мекунем, рангубор карда, ин муддати як рӯз меистад. Имрӯз гаҳвораҳо бисёр олӣ сохта мешаванд, васеъ, кушод ва ҳамон ҳама ҷиҳат, яъне ҳама тарафи ҳамон гаҳвораро ба инобат гирифта бисёр зебо месозанд. Ҳатто дар паҳлӯҳои гаҳвора масалан рангҳои хуш онҷо ранг метиҳанд гаҳвораро, ё ин ки баъзе нақшҳо дар тани гаҳвора мекашанд. Ин ҳам барои ҳамон зебогии гаҳвора аст. Барои вақте ки масалан мегӯянд ки агар гаҳвора зебо бошад, дар миёни мардуми имрӯз мегӯянд вақте гаҳвора зебо бошад, ҳамон кӯдакам дар дарун зебо мешавад. Зебоӣ ва фасонӣ ва ин қадар на он қадар муҳим аст. Муҳим аст ки ҳамун чизи мусбат дошта бошад, ҷавҳари мусбат дар худ дошта бошад, яъне кӯдак ором хобида, сабук бошад. Барои ҳамин тахти зери гаҳвораро дуруст кардан дар кор, рӯбанди шикамбанди кӯдак, побанди кӯдакро дурусттар кунем, агар ин беҳтар аст аз оне ки ин гаҳвораи фасону вазнин, сангине ки ҳоло месозанд, ин қадар хушоянд нест барои кӯдакон. Барои таги гаҳвора ана михел чӯбҳои мо махсус тайёр карда мемонем, хушк карда ва баъд тайёр мекунем. Ҳамин таги гаҳвораам бо аз бед мешавад. Ина мо намакобанда ҷӯшонида, намакоб карда, баъд сони истифода мебарем. Барои таги бача намакоб хеле фоидаовар аст. Писарам тайёр мекунад. Ҳамин чӯби тахтаки гаҳвора 4 ё 5 дона мегириму тайёр мекунем. Аз анами тахтачаҳо 15 дона барои як гаҳвора меравад. Ина ҳам намакоб кардан модако. Агар намакоб накунем намешавад. Аллакай ин тайёрӣ. Вобаста ба анамин мурури замон, вақте ки шуури инсоният, мафкураи инсоният пешравӣ кард, тараққӣ кард, ҳатман навъҳои дигари гаҳвораҳо сохта шуданд. Хуб, вақте мо бо ин ё он шаҳр сафар мекунем, ҳатто гаҳвораҳоеро мебинем, ки 100 сол, 200 сол зиёд умр доранд ва нишон медиҳанд, ки гаҳвораи қадим аст, ки аз бобою бобокалони мо мерос мондааст. Чӣ тавре маълум шуд, дар кори дастгоҳи барқӣ писараш ба ӯ кӯмак мекунад. Ба даст тунук кардани тахтаҳо қисматҳои дигарро, ки ҳама дар алоҳидагӣ сохта шуда буд, ба якдигар часпониданд ва натиҷаи заҳмати онҳо чунин гаҳвораҳои зебову рӯҳафзо омода шуд. Ин кораш хеле нозукиҳои бисёр дорад. Ин кори бениҳоят материали хушрӯякатӣ, бениҳоят хушрӯя сӯхта ранда кардан кор, барои он ки ин ба нақшу нигорҳои зебо мо меофарем. Ин бениҳоят хушрӯя шудан. Вақте мо дар ноҳияи Рашт устои ҳунарманд акаи Ширинҷон ҳамсӯҳбат шудем, бисёр гаҳворааш зебо ва дар минтақаи водии Рашт аз ҳама гаҳвораҳои серхаридор ҳамин гаҳвораҳои усто Ширинҷон буд. Вақте аз ҳақ ҳамсоя пурсидем, онҳо ҳамин ривоятро нақл карданд ва сабаби дигар ин ки усто Ширинҷон то имрӯз фарзанд надорад. Ӯ ягона гаҳворасоз аст, ки дар водии Рашт машҳур аст, аз ҳама гаҳвораҳои зеборо месозад, аммо мутаассифона то имрӯз худаш фарзанд надорад. Ва ӯ мегӯяд, ки барои ман ҳама гаҳвораҳо гаҳвораи муқаддас аст ва якеро аз дигаре махсус. Масалан, ман агар ман ба ӯ фармоиш диҳам, ки пул зиёдтар гир, барои фарзанди ман гаҳвораи хубтар тайёр кун, ӯ рад мекунад. Ҳама гаҳвораҳо, мегӯяд, то имрӯз ман якеро аз дигаре болотар надонистам. Ва сабаб чи аст? Мегӯяд, ки чунки ман ҳар гаҳворае месозам, фикр мекунам, ки кӯдаке дар даруни мехобад тифли ман аст. Дар замони муосир ин гаҳвора хеле тантанавор шудааст. Аз он ҷиҳати зоҳириву содаву хеле сабук буданаш бисёр хеле мушкилсоз кардан. Вазин месозанд гаҳвораро, аз чӯбҳои қимат месозанд, лекин бо рангу бори хеле зиёд. Албатта ин хуб аст, лекин барои роҳатии кӯдак ҳамун гаҳвораи қадимае, ки содаву барои кӯдак оромиш мебахшид, ҷунбондани он осон аст, барои модар ҳам истифодабарии он хеле осон аст. Ҳамун гаҳвораҳои қадимтар беҳтар буд. Вале гаҳворае, ки мебинем, хеле баланду бо ҳашамату масалан хеле дастҳои пои вазнин дорад, барои кӯдак он қадар фораму барои худи модари кӯдак ҳам, шахсе ки кӯдакро гаҳвораро бояд биҷунбонад, масалан модар ала мегӯяд, кӯдакро мехобонад, барои ин вазбинтар аст. Барои ҳамин тарзи сохти гаҳвораҳо дар замони ҳозир хеле тағйир ёфтааст. Гаҳвораи мо тайёр шуд, мана бинитон, бениҳоят бача ба ҳузур хомирад. Мана ҳамаш ана ҳамин тавр, ин ҳамаш ҳамин хел баҳои хушрӯи кати шудагӣ. Мана бемалол бача бемалол хомирад, модарҳо диққат намешаванд. Аҳмадҷон Пулодов низ яке аз гаҳворасозони маъруф дар ноҳияи Спитамен аст. Ӯро дар дукони кориаш пайдо намудем. Номбурда бо завқи баланд машғули кор буду ҳамсараш чӯбҳои тайёркардаи ӯро ранг мекард. Шамшерак тахтаест, ки шакли камонак дошта барои алвонҷ хӯрдани гаҳвора истифода карда мешавад. Ҳунармандон ба ҳамин қисмати кор диққати бештар медиҳанд. Инҷа бурида гирифта, қисм бурида гирифта, баъд дар дастгоҳи харротӣ ҳамин фигураҳоро бурида, баъд аз он сӯрох карда ҳамдигар мечаспонем. Часпонда баъд ҷои мани қасаба мегӯем, ҳамин қасабая гирифта аввал майда майда бурда мешавад. Буридан баъд баъд аз он ина қат мекунем. Қат карда ҳамин қолиба андохта мемонем. Қолиба андохта мондан баъд баъд аз он хушк мешавад. Хушк шудан баъд сонем баъд сони ҷояш монда, ҷояш монда, ма оҳиста мемонем. Баъд як тарафша ва дуюм тарафша. Кори гаҳворасозӣ аз ҳама ҳамин ниҳоят ҳам масъулият талаб мекардаги ҷош ҳаминҷа. Агар шамшеракро дуруст ба гаҳвора ҷой диҳанд, масалан он як шакли нимдоира дорад. Агар ҳамон дуруст афтад, ҷунбондани гаҳвора барои модари кӯдак бисёр осон ва қулай аст, яъне оддӣ. Ва гаҳвораҳои пештар, масалан аз рӯи он чизе ки масалан мо муқоиса кардем гаҳвораҳои пешинаро аз гаҳвораи ҳозира, таги онҳо бисёртар ҳамвортар буд. Устоҳои ҳозира ҳамон шамшераки гаҳвораро бисёр қулай омода мекунанд, ки барои ҷунбонидан барои кӯдак масалан роҳат аст. Ҳамин гаҳвора ҳамин хел меҳр карда сохтан дар кор, ки оянда ҳамин кӯдак ҳамин дуо мекунем, ки ҳамин сиҳату саломат ба воя расад. Додарошам, хоҳарошам ҳамин гаҳвора калон шавад дуо мекунем. Баъзе кӯдак ки дар кӯдакӣ бачаҳо мана шӯх ки ҳаст, бисёр меҷунбад. Барои ҳамин ин аз қадим ҳамин гаҳворасозӣ аз қадим ривоҷ ёфтагӣ. Карабача ин хобонда баста мемонад, модараш аз ду ҷояш баста мемонад ва баъд ором гирифта хоб мекунад. Вақте ки бедор мешавад, вая гаҳвора ҷумондан баъд мана ҳаминҷа юрға мегӯем, мана равак мегӯем, ҳамин мана оҳиста ин тараф ба он тараф рафту ом мекунад. Дар баробари гаҳвораҳо бисёр ба монанди коляска ӯ чизҳое ки кӯдакро мехобонанд, кӯдак гӯё озод бошад. Ман фикр намекунам ки кӯдак дар ин ҷо роҳатӣ пайдо мекунад. Бештар одат додани кӯдаки майдае ки ҳанӯз хурд аст дар гаҳвора беҳтарин роҳ аст, чунки аксари кул вақт барои кӯдак шароит нест ки кӯдакро пасоян доимӣ ба таври доимӣ, яъне онро нигаҳбонӣ кунӣ, ба таври нигаҳбонӣ заминда бихобонӣ ё ҷои дигар барои кӯдак он қадар муносиб нест. Фишоре ки дар мағзи сар аст, фишори мағз ки дар кӯдак, ман фикр мекунам ин ибораи сохта аст ки имрӯз баромадааст. Қаблан чаро ин ибора миёни мардуми тоҷик вуҷуд надошт? Ягон кӯдак хеле асабӣ ба воя намерасид. Ин ҳама ҳамун ба қаҳр гаҳвораҷунбонии модар аст. Он ҳама фикр мекунам ҷанҷолҳои оилавӣ аст ки кӯдак дар гаҳвора хуб аст, падару модар ҷанҷолҳои баланд, дашномҳои қавӣ медиҳанд ки ба рӯҳияи кӯдак таъсир мерасонад. Фикр мекунам ин барномаҳо зиёдтар бошад, мардум огаҳӣ пайдо кунанд ки чӣ нозикиҳо дорад гаҳвора ё чӣ нозикиҳо дорад аллаи модар, ки бояд омода кунанд модари он ҷавонро ки барои ояндаи фарзандаш аз ҳамон кӯдакӣ бояд ки тасмим гирифта бошад. Номбурда иброз дошт ки аз шаҷараи авлоди мо ҳама ҳунармандони чирадасти замони худ буданд. Васияти онҳо буд то ҳунарҳои аҷдодиро ба наслҳои минбаъда омӯзем ва ҳунари зебову дилписанди ниёгонро аз насл ба насл ба мерос гузорем. Мо қадру қимати меҳнати моро ҳам ба ҳисоб гирифта, назар бигирифта, ҳамин корҳои миллии қадимии худамонро барои давом додан бисёр ҳам рушду эътибор дода шуд ҳамин масъала. Мо бисёр ҳам аз ин миннатдор ҳастем, аз қарорҳои баровардии масалан мамлаката мо бисёр хурсанд мо ҳастем. Мана эътибор шуд ки мана моҳорам корҳои мекардаги мо ҳам рӯи об баромада истодааст, аз ҳамин мо бисёр сарфароз ҳастем. Миёни мардум хеле ақида аст ки агар гаҳвора кӯҳнаям шавад, чӯби онро сӯзондан мумкин нест, бояд ки насӯзонанд. Масалан ҳамчун ҳезум бояд ки ҳатман бигзор ки гаҳвораи 100-сола бошад, 200-сола гаҳвораҳо мо вохӯрдем ки дар хонаҳои мардуми тоҷик вомехӯрем. Ҳамон гаҳвораҳоро ҳам дар як ҷои муқаддас, гарчанде ки онҳо кӯҳна ҳастанд, мисол аз гаҳвораи ҳозира онҳо хеле хурд ҳастанд, майда ҳастанд, лекин онҳоро эҳтиром мекунанд ва дар ҷойҳои нағз мегузоранд ва онҳоро нест намекунанд. Ин ҳунарманд тамоми ҳастиашро ба ҳунари гаҳворасозӣ андармон карда, зеро ин ҳунари зебо на танҳо ба онҳо шӯҳрат эъдо кардааст, балки вазъи зиндагиашонро ба як сатҳи муайян расонид. Мегӯяд барои сохтани як гаҳвора чӣ заҳмате харҷ мешавад. Барои бархе аз ҳунармандон гаҳвораи сохташ зебо бошаду қисмати дигар дар андешаи сифати баланди маҳсулоташ аст. Ҳатто ки аз Россия мудом омада гиро мебарованд. Қисм ба ҳамин бозор мебарам, маъқул мекунам, ҳамина қисмҳо ҷудо карда мо самолётка гиро мебарем, мегӯем, тайёрака гиро меорем. Барои ҳамин аз дигар як бор ҷудо карда тид. Баъд ман бо ҳамин мехоша таъин кунед, ҳама ҳамаша хушра карда упаковка карда тид, агар мо гиро мебарем, илтимос мекунам. Ҳамин хел то Россия мераванд, то Душанбе мераванд корҳои мо. Вақте ки он муқаддас аст, бояд ки нарх надошта бошад. Масалан гаҳвора чанд сум, агар ӯ 150 сомон гуфт, харидор бо ҳамон нарх мегирад. Яъне вақте мо ба бозор меравем, ҳар як ашёе ки бояд харида шавад, ҳатман савдо карда мешавад. Масалан фурӯшанда як нархи муайян мегӯяд, харидор барои худаш арзонтар мекунад, яъне байни онҳо радубадал мубодилаи савдо ба вуҷуд меояд. Аммо дар гаҳвора ин чиз нест. Агар шумо аҳамият дода бошед ва шояд дигар ҳунармандон, дигар донишмандон дар ин бора гуфта бошанд, яъне ин аз муқаддасии гаҳвора аст. Ҳавлии Қосим Ҷураев, сокини ноҳияи Рӯдакӣ, пур аз гаҳвораҳо буду номбурда бо фарзандон машғули ин кор буд. Кори тарошидану ҳамвор кардан ва коркарди маҳсулоти хомро худаш ба уҳда дораду келину духтарон дар рӯи тахтаҳо наққошӣ мекунанд. Ӯ ин ҳунарро на танҳо ба хонаводаи худ омӯхтааст, ҳамзамон ҳамсояҳо низ аз барои ҳунараш ба ҳавлии онҳо меоянду ҳунар меомӯзанд. Гаҳворасозӣ нозукиҳои бисёр дорад. Саллаша тоб додан, ана маҳсулотша ёфтан. Барое ки говораи хуб омадан, маҳсулоти хушк дар кор аст. Барои тар боша каҷала мешавад, намешавад говора. Гаҳворасозӣ падарам мекунад, ана нақшу гулкашию ана ихе корош қайниша худ мо мекунем. Бо духтарони ҳамин кас мо дӯстӣ доштем. Вақте ки ман меомадам, инҳоро медидам, завқи ҳамин кандакорӣ ба ман пайдо шуд. Ман аз инҳо илтимос кардам, ки ба ман ҳам ҳамин касбро омӯзонанд. Хай, ягон кор бемушкилӣ намешавад, камтар душвор аст ин кор. Мешавад вақтҳое ки бояд ки аз ҳамин хатҳои росташ мисол набароӣ, бояд ки ҳамаашро дуруст вай кунӣ, кандакорӣ кунӣ. Мисол метавонад ки вақте ки ҳамин вайҳо вайрон шавад, нақшҳои кашидагӣ вайрон шавад. Агар мо аҳамият дода бошем, дар ҳар оилаи тоҷик фарзанди калонро фарзанди бобаракат мегӯянд. Фарзанди фарз карда мегӯянд, ки ӯ фарзанде аст, ки хосияти хуб дорад, фарзанде аст, ки ҳар коре ки ӯ оғоз мекунад, яъне дасти сабук дорад, баъди ӯ корҳо бисёр пайҳам иҷро мешаванд. Ин ҳам аз ҳамон муқаддасии гаҳвора вобаста аст, чунки дар ҳар як оила, агар шумо мушоҳида карда бошед, гаҳвора якто харида мешавад фақат барои фарзанди аввал, яъне дигар фарзандо пайҳам дар он гаҳвора мехобанд. Яъне ки духтарро вақте ба шавҳар медиҳанд, ӯ маротибаи аввал ба хонаи падараш барои таваллуди тифл бармегардад, ҳатман аз ҷониби падар барои ӯ гаҳвора мехарад. Баъзе ҷоҳо бо ҳамин ақида аст, ки агар нафаре ки дар як гаҳвора хоб бошад ва фарз кардем кӯдаки ҳамсоя ё ки як кӯдаки дигарро дар ҳамин гаҳвора агар бихобонанд, инҳо ҳамон робитаи дӯстӣ ва бародарӣ мегиранд, чунки онҳо дар ҳамин ақида доранд, ки мо дар як гаҳвора хоб кардаем. Ин аз он шаҳодат медиҳад, ки эҳтироми гаҳвора то ҳамон андоза аст, ки вақте ки дар як гаҳвора ду кӯдаки ҳамсоя ё ки кӯдаки бегона хоб кунад, агар онҳо бо ҳамдигар дӯст мешаванд, бо ҳамдигар ҳамчун робитаи бародариро мегиранд. Қосим Ҷураев иброз дошт, ки соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ имкон фароҳам овард, ки ҳунарварони ин минтақа ҳарчи бештар маҳсули дастранҷи худро муаррифӣ намоянд. Хусусан ман аз баракати ин соли наку тавонистам маҳсулоти бештар эҷод кунаму ба фурӯш гузорам. Ба ягон чиз муҳтоҷ не, касаба мана касабаи падарӣ. Ягон кас инора маҷбур накарда, ки кор кунӣ, ихе кунӣ. Завқҳои худшон рӯз ба рӯз пайдо шудан гирифт. Завқҳошон кандакорӣ мекунанд, мана ёрдам метиҳанд, ранг мекунанд. Ман мебиёрам, мана сафед говора тайёр карда метиҳам, кандакориёша фарзандо, духтарчам, мана ду духтарчам, оилам, ино тайёр мекунанд. Аз аввал аз модарам ёд гирифтам. Вақте ки хурд будам, хай мекашидан, хай ҳунармандӣ мекардам, хай манам завқ пайдо карда, баъд ёд гирифтам. Гаҳворасозиро мо дар тамоми минтақаҳои Тоҷикистон мушоҳида кардем, яъне дар масалан дар Восея ҳаст, дар Муминобод мо мушоҳида кардем, дар минтақаҳои Хатлон бисёр гаҳворасозон ҳаст. Ва вақте ки гаҳвора месозанд, аз рӯи гуфтаҳои ҳамон мардуми оддӣ бояд ки гаҳвораро шахсоне омода созанд, ки онҳо ҳам аз ҷиҳати пушташон, яъне мо авлодӣ мегӯем, бояд ки пок бошанд, яъне инсонҳои бовиҷдон бошанд, инсонҳое ки ба роҳи рости зиндагӣ мераванд, ҳамин хел шахсҳо бошанд, барое ки гаҳвора худаш муқаддас аст, дар он кӯдак ба воя мерасад. Ҳамин тавр ҳунари гаҳворасозӣ имрӯз дар қаламрави кишвар баръало ба назар мерасад. Бо ҳунарманди дигар Ҳасан Дадабоев дар ҷамоати Ғозиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров вохӯрдем. Ӯро бо номи аслиаш танҳо солмандони деҳа мешиносанд. Пири кораш мегӯянду манзили зисташ хонаи ҳунармандон ном дорад. Яке ба суроғи гаҳвора ва ё ҷиҳози фармудашуда меояду дигаре ба нияти омӯзиш. Аз авлоди Мулобарот Подшоҳамон, писарашон, баъд акаи калоним, баъд акаи хурдим, аз ҳамо мо ёд гирифтагӣ, омӯхтагӣ. Ҳамин ёшиҳомо ҳамин ҳунарандамон. Ҳамин мавсими корамон аз ҳамин моҳҳои мана май, июл, июн, июл сар мешавад то ҳамин соли нав, то ҳамин чоқа мавсими кор. Барои мо фахри баланд аст, ки ба ин ҳунарҳо мо ноил ҳастем. Барои мо ҳам назар карданд. Ман хеле хурсанд ҳастам. Ман аз айёми хурдсолиам дар назди акои падарам, дар назди усто Валиҷон калон шудам, ки он кас акои ман ҳастанд. Тамоми нозукҳои ҳамин ҳунарро ба ман омӯхтанд. Барои ман чӣ қадар меҳрубон ҳастанд. Чун вориди дукона шудем, номбурда бо писараш Муминҷон Дадабоев ва чанд тани дигар дар дастгоҳи чӯбтарошӣ машғули гаҳворасозӣ буданд. Гаҳвораҳои онҳо аз ҷиҳати сифату зебогӣ ҳамто надошт. Онҳо кӯшиш доранд, ки маҳсули дастранҷашон тибқи талаботи мизоҷон бошад. Муҳимтар аз ҳама, ба саломатии кӯдак зарар нарасонад. Мана гаҳвораҳои мо худи ҳамин районҳои ҳаминҷо фурӯхта мешавад. Мана тарафҳои Душанбе мерад, тарафҳои Бадахшон мерад. Хай, мана раҳмат, ки ҳамин ҳунари мо мана вай шудасу барои пешравии зиндагиҳо мо ҳамин ҳунарро корфаҳмида истодаем. Дар гаҳвора бастани тифл бо ашёҳо оғоз мегардад. Масалан, аввал ҷоруб ё худ ягон ашёи дигар, ки ба ҳамун тифл, ба тозагии тифл вобастагӣ дорад, оина аст унҷо. Масалан, дар баъзе ҷо қайроқсанг мегузоранд, ки он ҳам рамзи сарсангии кӯдак, сахтии асаби тифлро дорад, унҷо мегузоранд. Масалан, ҷорубро барои ҳамчун рамзи покизагӣ мегузоранд ё кордро мегузоранд, ки бояд ки ӯ ҳамеша муҳофиз бошад, дар зиндагӣ ҳама кораш бурандаву тез бошад, дар гаҳвора мемонанд. Масалан, занон шӯхӣ карда аввалро чапана мегузоранд. Ин хел бандами, ҳама механданд, не, ту чапа басӣ, ин хел бандами. Ин амалҳо рамзӣ аст, яъне модари тифл мебинад, ки бояд сари кӯдак аз куҷо биёяд, паҳлӯяш куҷо биёяд, пойҳояш кадом тараф бошад, чӣ гуна бояд ӯ рост ба пушт хобад. Ҳама ин ба он воситаи ҳамин шӯхиҳо дар гаҳвора бастан мешавад. Нон як неъмате аст, ки ҳамеша инсонро муҳофиз аст. Нон як баракати раҳмате, ки бе ин зиндагӣ карда наметавонад инсон. Унам як рамзи баракату раҳмату меган ҳамроҳии кӯдак аст. Ино як чизои суннатӣ аст, бад нест. Аз ҷиҳати психикӣ, рӯҳу равонӣ барои инсон чӣ мегӯянд, одам ҳамуда бовар мекунад. Баъзе вақтҳо шумо агар тарсед, як калимаро зикр мекунед фақат, ки наметарсам, наметарсам, шумо рӯҳу равон тарстон меравад. Агар шумо воҳима кунеду дар ҳолати тарс ана гӯед, ҳоли ман як чӣ мебинам, як чӣ мебинам, ӯ тарс зудтар ба шумо наздик мешавад. Барои ҳамин ино як чизои психологӣ дорад, психологии суннатӣ дорад, ки барои ҳаминам нун мемонанд, корд мемонанд, ҷоруб мемонанд. Ҷоруб чунки рӯбандаи ҳама чирку ифлосию касофат аст, рамза ино. Инора намонем, ҳеҷ гап надорем, ки монем аз ҷиҳати психологию рӯҳии худи модар, ки бовар мекунад ба ин чизҳо, кӯдакаш ором мехобад. Хуб, вақте кӯдакро дар гаҳвора мебанданд, ҳатман дар баъзе минтақаҳо, шумо агар аҳамият дошед, қайроқсангҳоро бо ҳам мезананд, сурудхонон, шеърхонон, ки ин ҳам рамзӣ аст. Яъне вақте ки он ба садои санги баланд агар одат кард, ба дигар ҷанҷолҳои оилавӣ шояд, ки дар зиндагӣ мешавад, бояд кӯдак одат карда бошад. Масалан, дар баъзе минтақаҳо чормағзро ҳатман болои сари кӯдак дар болои гаҳвора зада мешикананд. Ҳатто шӯхӣ мекунанд, ки дадош занад, гирья накун, момош дод занад, гирья накун. Яъне ин ҳама амалҳо вобаста ба анъанаҳои қадимаи рамзӣ аст, ки дар шуури инсоният, махсусан миёни тоҷикон, анъана гардидааст ва ин боис бар он мегардад, ки модари тифл ҳамин нозукиҳоро аз калонсолон меомӯзад ва дар ин маросим истифода мебарад. Гаҳвораҳоро аз чӯби дарахти бед, чанор, чормағз, зардолу ва пояашро бештар аз чӯби тут месозад. Одатан дарозии гаҳвора аз 92 сантиметр то 1,5 сантиметр, бараш 35-45 сантиметр ва баландиаш 56 сантиметр мешавад. Гаҳвора аз даста ва тахтчӯб иборат аст. Даста бо тахтчӯб аз ду тараф бо чамбари нимдоира васл мешавад. Барои муҳофизати сар ва пои кӯдак дар дохили чамбар ба тарзи амудӣ чӯбакҳо мегузоранд. Агар ба ин нозукиҳо аҳамият надиҳем, кор ноҳадаф ба анҷом мерасад. Масалан, ҳамин говра оддитарин, ҳама ҷошам оддӣ, гӯё ки равҳош ҳичи надорад, ягон ҷош ҳичи надорад. Ҳамин говра агар ман сахт меҳнат кунам, 2 рӯза тайёр мешавад. Агар сахт ҳаракат кунам, 2 рӯза буд мешавад. Лекин ман инҷанда говраҳое ки ҳаст, ман ин говраҳо, инҳо 3 рӯз, 4 рӯз, ин бисёр кор, ҳар якта ҳамин ба аҳамият метиҳед, ҳар якта ҳамин ба размер мемонед алоҳида. Нозукиш бисёр аст. Ин ҳунарро мана фарзандо, набераҳо омӯхтасиянд. Ҳама қатъи як ҷо кор мекунем. Соли ҳунарҳои мардумӣ ва ҳунарҳои хонагие беандоз кардан ҳамин раҳмат ба Худо. Ба мо ягла ёрдами калон шуд. Пеш андоз месупурдим, ҳозир мана андоз соф кардам. Ба ин президентамон раҳмат, ки мо чанд қадар ёрдами калон расонда. Ман хурд будам, як 8 сола ё 9 сола, ҳамон одам дар ман гуфтанд, ки ман ба бой шудани ту кафолат наметиҳам, ба ҳамин омӯхтани ҳунари худ, лекин дар зиндагии худ дар намондан ман кафолат метиҳам. Ин як барои ман як чизе буд, ки ганҷи бебаҳо буд. Чӯби дастбанд ва побанд дар зери гаҳвора дар байни ду поя ё зерчӯби паҳлӯи гаҳвора гузошта мешавад. Даставу чамбарҳо ва касабаи гаҳвораро наққошиву кандакорӣ мекунанд ва бо рангҳо ороиш медиҳанд. Барои бозии кӯдак дар ҷои даста бозичаҳо, ғилдиракчаҳои чӯбӣ ва ҳар гуна марҷону зангулаҳо меовезанд. Яъне ҳамон муҳраҳои чашмӣ ҳаст, яъне дар дастаи гаҳвора овезон мекунанд. Ин ба он хотире аст, ки ҳар нафаре ки масалан бо кӯдак нигоҳ мекунад, ҳамон муҳрачае ки дар болои сари кӯдак овезон аст, ин ба он хотире аст, ки кӯдакро чашм нарасад. Ин албатта ҳамон назари мардум аст, ақидаҳои мардумӣ аст, ки баъзан вақт кӯдакҳо танҳо хоб мераванд барои натарсидан, барои аз ҳамон балоҳои бад эмин нигоҳ доштан. Баъзан вақт дар даруни гаҳвора дар болои сари кӯдак корд меовезанд, корд мемонанд, дост мемонанд. Яъне аз ҳамон ин асбобҳо ҳамон маъноро метиҳад, ки ҳамон баъзе қувваҳои зараррасоне, ки ба кӯдак масалан агар ягон зиён расонданӣ бошад, онҳо гӯё ки аз ҳамон корду аз ҳамон дост меҳаросанд ва ба ҳамин хотир ба кӯдак зарар намерасонанд. Аммо бозичаҳое ки тами арӯсаку кукулкаву чиза овезон мекунанд, ин қадар хуб нест, чунки кӯдак дар ҳолати ташаккулёбӣ баъзан зеҳниятҳои кӯдак яке метарсад, масалан ҳолатҳое ва мешавад, ҳамин дар шакли ваё чизои шояд номуносибро бибинад. Дар ҳолате ки хоб бошад ё хоб бинад, бедор шавад, дар назари ӯ як ваҳшатнок бошад. Барои ҳамин ба кӯдакҳо аз ҷиҳати рӯҳӣ, равонӣ, психикӣ бояд як чизои нарму латиф, як чизои форамро овезон кунем, на ин чизое ки ҷарангу ҷарангу масалан зангулаҳоро дар гаҳвора овезон кардан, ин қадар барои вай хуб нест. Ба гаҳвора мувофиқ бистару болиштак ва гаҳворапӯш медозанд. Ба дастаи гаҳвора барои бозии тифл муҳраву зангула ва бозичаҳо меовезанд. Ин корро келини ин хонадон Кибриё Дадабоева ба зимма дорад. Ӯ як коргоҳе дар назди ҳавлӣ кушодаву барои гаҳвораҳо рӯйпӯш медозад. Дар баробари ин боз духтарони маҳалро ба касбомӯзӣ фаро гирифтааст. Дар аввал соҳибхона зан ва бекор будам. Хеле ки дар ин ҷо ман арӯс шуда омадаам. Баъд падар арӯсам ба ҳамин сохтани гаҳвора машғул будам. Ман хостам касоне ки ҳамин ба ҳамин ҷо барои харидорӣ шудан омадаанд, хостам ҳамин Ҳаминҳо аз дасти худам биёиду ҳаминҳоро омӯзам ва ҳамчунин омӯхта соҳиби ҳамин хел касб шудам. Дута духтарча дорам, ҳамроҳи модараш, ҳамроҳи очааш. Модарашам бисёр сахтгир ҳаст барои фарзандони худ. Ягон кас бекор нест. Ҳамроҳи модараш чок медӯзад, болопӯшҳои говора медӯзад, ки ҳоли онҳо якташ сеюм, якташ чорум мехонад, якташ панҷум мехонад. Аллакай мекунем ки аллакай мебинед, ки аз баъзе занҳои оиладоршудагӣ беҳтар медӯзанд. Ба назари худи ман, ё фарзанди ман будам ба ҳамин менамояд, ё инаша боз худотон медонад. Хеле ки дида истодаед, ани ин гулдухтарон, заноне ки дар хона менишастанд, ҳама соҳиби кор шуданд, ҳама омӯхта истодаанд ҳаминҳоро. Алай бачаме. Инчунин муҳаққиқон иброз доштанд, ки суруди ала низ аз ривояти пайдоиши гаҳвора маншаъ мегирад. Ҳангоми ҷунбонидани гаҳвора кӯдак таҳти навои суруди алла ба роҳат хоб меравад. Аммо имрӯз миёни модарони ҷавон ин анъана чандон дида намешавад. Суруди алла ба кӯдак на танҳо оромиву хоб мебахшад, балки ба инкишофёбии ӯ низ таъсири мусбат мерасонад. Зебогӣ дар ботини инсон аст ва ман фикр мекунам, ки пеш аз ҳама ба аллаи модар вобаста аст ва он сабукии гаҳвора вобаста аст, ки модар душворо нафаҳмида ҳамун меҳри муҳаббате, ки дар қалбаш дорад, тавассути суруди алла ба фарзанд диҳад, ана ҳамун ба рӯҳияи кӯдак бештар таъсир мерасонад. Вале мутаассифона имрӯз он ҳам то андозае аз байн рафтааст. Боиси таассуф аст, ки модарони мо ҳам имрӯз, намедонам, воситаҳои техникии дигариҳо, фарз кардем, марказҳои мусиқиё, намедонам, телевизиону дигар чизро садояшро баланд карда кӯдакро мегузоранду аз пайи кор. Аммо таъсири илми тиб исбот кардааст ҳатто, ки таъсири аллаи модар нисбат ба ҳамаи онҳо бештар аст ба рӯҳияи кӯдак. Алла мегум, аллае, бачаи ҷонам, аллае, калон шавад ҳамину чақон шавад ҳамина, аллаё, аллае, алла мегум, аллае, дастёри бемалоли ман шавад, аллаё, аллае, аллаё, алла, калон шавӣ, ба бахт шавӣ, ба давлат шавӣ, аллаё, аллае.